суруд ва клипҳои беҳтарин дар канали Гарибон Тюбе. Сабти овоз аз студияи Шаҳром Медиа. Шейх Фит Айтим Кеш Вадао дуруғ будай Чиба имрӯз ма танҳоям Чиба партофтир вада хилоф омадум ай ғариби ба нияти пок ҳарду мо ният мекардем ки мекнем туи калон мо якдигара дӯст доштем мо бе ҳам наметонистем мо хотири дӯстдоримо чӣ короера накардем шабу рӯз алоқа эдихта хита нигоҳ ку ба хотири ту ғарибум илтимос кори хато накун уже ӯ ба худша ёфта ту да уҷа бехабари я ӯ парвое надорад ту да уҷа чӣ ҳол дори ту хирсан корхона майда майда ҷамъ карде сагу духтаре ба имоне давадай додагиш беса дил уже хавотирши чанд рӯз нахабар нахатай занг мезанам дам ба дам пуштари даст норасай да дил намондак сабре да дил намондак тоқате нахоҳ фаромӯшум кард мо қасам хӯрдем ки бо ҳаме нагену айтил намеша ҳархе гам мераса гӯшта имрӯз хабаре омад нағзи датаи мо туи шаене чӣ хали туй чӣ гуфтесе нафаҳмидум мо омада ваъда дод ки то мурдам ма бо ту месам аниса худо бигира инсофта агар ошуқ намекардим намедидум ай рӯза ки ҷошидак дӯст дорид ки ҷошид меҳрубонид иқарӯз хотири мошин қатим буди эсанил дӯст медорум дӯст медоштӣ мегуфтум тоқат кун ҳамаш айрӯи дил будай дар қучоқи роҳат кун бозам диламро шикастӣ мо ҷудоим будай тақдир мерави ман танҳо бедил ғам ҷо шуд баъди ту дар дил бозам диламро шикастӣ мо ҷудоим будай тақдир мерави ман танҳо бедил ғам ҷо шуд баъди ту дар дил вале ки аҳволум бачит хун нест да бадан наомид кардум ошиқи меҳр ҷо кардам да бадан ҳаёти ма талх шид рӯзе ту рафти ай барум ман интизор набудум ки имрӯз меояд да сарам чӣ намерасида ту бугӯ ки ман накардам хотири якҷошавимон лубой кора мекардам не намехом ай ту ма ҷудо бишам илтимос маҷбурум накун пиё надорома имшаб бехудо сабрым теки накун кори хато марау ба аёл овар задум чизои ҳаром чашсиёи қош пайвандам ки ҷоши гапои ширинут мегуфти ту наша ғариб ки ма бе ту мемирам оҳ ту шайтон мара карди ёшқи худ баъд ту мара сӯзонди дар оташи худ шейх аку баъз накун дод бизан бухон қисса дарди дил да холи ку ки буфаҳма аниса беберам дил надори қамара месӯзони е худо нишониште набина рӯзи хирсанӣ э дила ки хастаи ма ором шаҳамаш ай пеша оҳи дилу бигирад э кош бини рӯзи сахта э дила ки нодони ма чӣ ба иқа месӯзӣ аниса ту гуфта гашти чӣ ба иқа менолӣ дод назан нагу нара охи бе ӯ намеша музаффар хита пас назаура дига кас мераса бозам диламро шикастӣ мо ҷудоим будай тақдир мерави ман танҳо бедил ғам ҷо шуд баъди ту дар дил бозам диламро шикастӣ